мушкилот дар варзиши имрӯзаи тоҷик дар чи аст? дар он ҷо инструкторҳо, дастурдиҳандаҳо, мураббиҳо нестанд. меҳри варзиш дар дили шумо чӣ гуна пайдо шуд? Сабаби саломатиам натавонистам. ватан шуморо чӣ хел истиқбол гирифт? тоҷикҳо ҳам ки тавонистанд аз Тоҷикистон рафтанд. чашми ман аллакай каме хира аст. ман метавонам ози ба камонварӣ машғул шудам? камонварӣ як сину сол надорад. дар таърихи кишвари мо, сарзамини мо, ду бону бо номи Зебиниссо машҳур аст. яке Зебиниссо, шоири забардаст, дигаре Зебиниссо, камонвари моҳир. мо аслан насли хушбахтем, ки дар замони Зебиниссои камонкаш зиндагӣ мекунем. ин зани қиссазеб аз насли имрӯзини тоҷикон аст. Зебиниссо Рустамоваро бешубҳа ҳама мешиносанд ва албатта берун аз ҳудуди Тоҷикистон низ. ин бонуи пур аз ҷасорат, пур аз шуҷоат ҳанӯзам дар солҳои 70 аз бозиҳои олимпӣ бо медали биринҷӣ ба кишвар баргашт. ва имрӯз мо ба меҳмонии Зебиниссо Рустамова омадем то ин ки аз ҳолу аҳволашон пурсон шавем. ассалому алайкум Зебиниссо Сангиновна. Барои мо бисёр аҷиб аст бидонем ки рӯзи ифтихори варзиши тоҷик Зебиниссо Рустамова чӣ гуна оғоз меёбад? рӯзи ман рӯзи шумо? албатта кӯшиш мекунам ки наварачаамро бедор кунам ва бо онҳо зарядка кунам. лекин онҳо бисёр дигар хел шудаги аввал телефонро ба даст мегиранд. шумо варзишро мехоҳед ба онҳо низ талқин диҳед? албатта мехоҳам ки талқин диҳам то ин ки саломат бошанд. чунки имрӯз вақте ки ҷавонон, наврасонро мебинам, кӯдаконро мебинам, чунки дар мактаб қариб ки дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ нест ва роҳгардии онҳоро мебинам ва мебинам ки бисёр ҷисман онҳо суст ҳастанд нисбати мо. бинобар ҳамин ҳам мехоҳам ки бисёр бо варзиш онҳо бо варзиш не мумкин гуфтан ки бо тарбияи бадани худ машғул бошанд. Зебиниссо Рустамова 29 январи соли 1955 дар шаҳри Душанбе ба дунё омадааст. ӯ ифтихори варзиши тоҷик аз рӯи терпаронӣ аз камон аст. устоди дараҷаи байналхалқии варзиш, довари хизматнишондодаи ҷумҳурии Тоҷикистон, дорандаи ҷоизаи биринҷии бозиҳои 21 олимпӣ дар мароҳили аз 17 то 1 августи соли 1976 дар Монреал мебошад. дар давраи кӯдакӣ субҳ вақте ки аз хоб мехистед худатон машқи варзиш мекардед, машқи бадан ё не? мо дар вақте ки хурд будам ҳавлӣ доштем ва дар хотир дорам ки субҳ модаркалонам маро бедор мекарданд ва ба дасти ман ҷорубро медоданд ки ман ҳавлии калонро мерӯфтам, на балки хонаи худамро бо хонаҳои ҳамсояро. ва бинобар ҳамин ҳам лекин вақте ки варзиш гуфтан мумкин набуд албатта инро, лекин машқи бадан буд. бале ва лекин пас аз он ки бо варзиш ба камонварӣ машғул шудам, албатта ҳар субҳ имрӯз вақте ки ман субҳ рафтам камтар ба тарафи ҳамон комбинати бофандагӣ ки мо дар онҷо калон шуда будем ва дидам ҳамонҷо ки онҷо ҳавлии падарию модариятон аст будан ҳамонҷо ва ба хотирам расид ки чӣ хел ман ҳамонҷо ва маҳаллаи қаламушкор меномиданд ва чӣ хел субҳ аз онҷо ман дар дастам гантелаҳо тозон мешудам ва аз паси ман бо сагҳо ҳам метохтанд, лекин бо вуҷуди натарсида ҳамон машқи ҷисмониро албатта субҳро мекардам. ин ҳамон вақте ки аллакай ба камонварӣ машғул шуда будед? 16 сола будам. Зебиниссо Сангиновна, бубинед, манамин камон ин аслиҳаи миллии мо аст гӯем, дуруст аст? чунки дар аксҳо, катибаҳои қадим мо мебинем ки аслан мардҳо дар даст камон доранд, яъне онҳо бо камон шикор мекарданд, дар набардҳо иштирок мекарданд. ҳамин меҳри варзиш дар дили шумо чӣ гуна пайдо шуд ва чаро шумо маҳз камонвариро
интихоб кардед? аввал албатта он вақт ман намефаҳмидам ки ин намуди суннати мо аст. Медонистам албатта, чунки аз филму медидам ки ин намуди суннати мо ҳаст. ғайр аз ин аз шоҳномаи фирдавсӣ медонистам ки ҳаст. ва гуфтам мумкин аст ки ман аввал ба варзиши ба шиноварӣ рафтагӣ будам, баъд ба варзиши сабук рафтам, лекин аз сабаби саломатиам натавонистам ва яке камонварӣ соли 68-69 дар шаҳри Душанбе таъсис ёфт, дар стадиони Динамо. ва аз ҳамон ҷо баъд камонварӣ як сину сол надорад. Медонед дар ҳамаи чӣ қадре ки муҳаббат сину сол надорад, камонварӣ ҳам ҳамин. Бинобар ин ман ба камонварӣ рафтам ва як савол, чашми ман аллакай каме хира аст. ман метавонам ози ба камонварӣ машғул шудан? албатта чашм вобастагӣ надорад, чунки бисёр линзаҳо ҳастанд ки имрӯз барои нишонгирӣ, барои имконият медиҳад ки нишон гирифтан мумкин аст. бинобар ҳамин он чӣ қадр ҷисман рӯҳан одам бояд ки тайёр бошад барои камонварӣ. албатта шумо бисёр камонварӣ зӯр мешудед барои қадубастам ё бузбалагим? Не, қадубастатон. ман қадам паст буд, барои ҳамин камономам сустар буд. қади паст кати шумо ҳамин нишон дода ба даст овардед. агар шумо мешудед уже қаҳрамони олимпӣ мешудед. такой талант пропадает. нишон теда команда? бо се панҷатона мемонед, ана дастатона эхе се панҷа кади, ина эхе. Ничего, молодец. И худаш где-то як 3,5 кило, 4 кило камон, кашиша 16-60. Амин таноба кашиданаша? Амин, баш. соли 76 вақте ки аз бозиҳои олимпӣ бо медали биринҷӣ ба ватан баргаштед, ватан шуморо чӣ хел истиқбол гирифт? мо аввал ба Москав омадем, албатта дар он ҷо моро пешвоз гирифтанд. бо як ифтихор ман дар ҳамон чӣ гӯем деҳаи олимпӣ ҳамон рӯз вақте ки медал мегирифтӣ, ҳамон рӯз туро бо табрик мекарданд, ба ту мукофотҳо медоданд. ва баъд аз он ба Москав баргаштем. аз Москав албатта ба Душанбе мехостам тезтар баргардам, чунки бисёр Душанберо ҳамеша ёд мекардам, чунки қариб буд ки мо дар Душанбе набудем. дар куҷо тамрин мекардитон? машқи тамрини мо дар Новогорск буд, ин базаи камонварон буд, ва дар Беларусия, Минск. ин чанд вақт то олимпиада? умуман мо то 250 рӯз ҳамеша дар машқу тамрин будем. вақте аз Монреали, Канада баргаштед, ҳавасмандгардонӣ чӣ гуна буд? яъне меҳнати шумо чӣ гуна қадр карда шуд? гуфтани ҳастам ки вақте ки аз бозиҳои олимпӣ баргаштем, дар шаҳри Москва ба ҳамаи мо маблағ доданд. умуман дар Монреал доданд. чӣ қадар буд, ёдатон ҳаст? дар хотирам дар Монреал $200 додагӣ буданд, лекин имрӯз агар бинем ҷоизаи президенти мо албатта зиёдтар аст. лекин ҳамин $200 ҳамон давра ба пули калон ҳисоб мешуд? ин $200 ҳамон аз ҳамон маблағе ки мо мегифтем 10%-аш буд ки дар Монреал доданд. 10%, чунки дар вақти шӯравӣ умуман ба доллар ҳеҷ кас муносибат намекард ва ба ҳеҷ кас намедоданд, ва барои мо ин 10% ин як маблағи калон буд, чунки ҳеҷ гоҳ бо доллар ҳеҷ кас сухан ҳам намегуфт. ва бинобар ҳамин ҳам боқимондааш 90%-ро бо пули шӯравӣ додагӣ буданд. лекин медонед охири сол ҳамаи маблағро якбора мегирифтем, ин қадар нафаҳмидам ки маблағи масалан мумкин 2000 буд. чаро ба ақидаи шумо пас аз шумо дигар касе аз варзишгарони тоҷик нишондоди шуморо такрор карда натавонист? шумо дар камонварӣ? дар камонварӣ. дар камонварӣ вақте ки воқеаҳое ки дар Тоҷикистон шудан соли 92, намуди камонвариро умуман тамоми намудҳои тирпарониро дар Тоҷикистон маҳкам баста буданд. иҷозат ин соли 92, 93, 94. пас аз ноуромиҳое ки буданд, тамоми ҳамин намудҳои тирпаронӣ аз он ҷиҳат намуди камонвариро низ маҳкам карданд. ва бинобар ҳамин ҳам вақте ки ин намудро бастанд, мо бисёр мактабҳои камонварӣ доштем. дар тамоми вилоятҳо мактабҳои камонварӣ буданд, сексияҳои камонварӣ буд. ва якбора ҳамаи ин камонҳоро ҷамъ карданд ва намедонам ки ҳамаи онро дар куҷо бад нигоҳ дошта бакарданд. ва
ғайр аз ин мураббиёне ки мо доштем монанди Саша Кириллов, ғайр аз ин Пряхин, Панжин, ҳама инҳо аз Тоҷикистон рафтанд. На танҳо русоро мо гуфта метавонем ки онҳо рафтанд, ҳатто тоҷико ҳам ки тавонистанд аз Тоҷикистон рафтанд. Масалан Марҳабо Шариповаро гиред, агар бо бародараш онҳо дар Австрия кор мекунанд, ҳамчун мураббӣ шуда. Барои ҳамин воқеа Лола Валихаҷаева, чемпионкаи ҷавони соли 92, масалан дар Русия кор мекунад, Таганрог. Гавҳар Пулотова дар Русия ҳастанд. Онҳо ҳамчун тренер кор мекунад. Лола Валихаҷаева ҳамчун мураббӣ кор мекунад, лекин Гавҳар Пулотова не. Саша Кириллов дар Амрико яке аз тренерҳои беҳтарини Амрико ҳисоб меёбад. Ғайр аз ин Марҳабо Шарифа дар Австрия ва бо кӯдакону наврасон машғулият мегузаронд. Ҳамихел тоҷико ҳама ҷо пароканда шуданд. Эҳёи камонварӣ аз соли 2010 ҳангоми вохӯрӣ бо варзишгарон, вақте ки сарвари давлатамон вохӯрӣ гузаронданд, ҳамчун президенти Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон, ва дар ҳамон вақт шахсан худашон гуфтанд ки ба намуди камонварӣ бояд ки аз нав рушд ёбад ва эҳё шавад. Гумон мекунам ки ҳамин соли 2010 ин як таконе буд ки барои намуди камонварӣ аз нав эҳё гардад. таваҷҷӯҳи мақомотдорон, таваҷҷӯҳи ҳукумати мо ба ҳамин намуди варзиш чӣ гуна аст? Чун Тоҷикистон аллакай дар ин самт чемпиони худро дорад, қаҳрамони худро дорад. Вале рости гап, Зебиниссо Сангиновна, вақте ки ман ба тамрингоҳи шумо омадам, камтар рӯ афтода шудам ки нахуд ки барои варзишгарони мо дар ҳамин қадар Душанбеи калон, дар ҳамин қадар ҷое ки ҳар рӯз стадионҳо сохта мешаванд, як тамрингоҳи касбӣ набошад. Ман гуфтани ҳастам ки мактаби шаҳрӣ ҳаст ки дар назди мактаби 54 онҷо тамрин шудааст пурра 2 сол шуд аз тарафи аз тарафи ҳукумати шаҳри Душанбе пурра тамрин шудааст, лекин албатта масофаи олимпӣ надорад, 70 метр надорад, лекин ҳозир супориш дода шудааст ки замин ҷудо карда шавад. Чунки замине ки мо дошта будем ва даст супориш дода шудагӣ буд аз тарафи пешвои миллат, сохта натавонистанд, чунки вай заминро гирифтанд. Баъд мутасадди барои сохтмони майдони камонварӣ Тоҷпромбанк буд, лекин вай маҳкам шуд, бинобар ҳамин ҳам каме қафо монд. Лекин дар барномае ки аз дастури супоришҳои сарвари давлатамон барнома тасдиқ карда буданд, дар он ҷо нависта шудааст ки мактаби камонварӣ дар шаҳри Душанбе ва майдони камонварӣ. Ва чӣ тавре ки раиси Кумитаи ҷавонон ва варзиш ба наздикӣ гуфтанд ки то охири сол майдони варзишгоҳи камонварӣ мешавад ва мактаб ҳам мешавад. Ин дар баромаде ки гуфта буданд. Ва боварӣ дорам ки дар шаҳри Хуҷанд ҳам имсол майдони камонварӣ мешавад ва ҳисоб кунед ки то охири сол дар ҷашни 30-солагӣ ба дастури супориши президент ҳам 10 сол мешавад. 10 сол мешавад. ва албатта ҳоли масалан он дастури супоришҳое ки аз тарафи сарвари давлатамон, аз тарафи президент гуфта шуданд, ҳамаш пурра иҷро нашудааст. Масалан агар ҳозир бинем, дар Хуҷанд мактабро таъсис доданд. ғайр аз ин замин ҷудо шудааст, лоиҳаш тайёр аст, ҳоли ҳамон майдони иншооти варзишӣ ҳоло тайёр дар Хуҷанд мактаби камонварӣ ҳаст. Бале, мо хеле умед мекунем ки ин дафъа шуморо дар варзишгоҳи нави камонкаши ба навор мегирем. Албатта боварӣ дорам. Маро не мумкин ҷавонои навро шуморо бо шогирдонат. Ба ақидаи шумо мушкилот дар варзиши имрӯзаи тоҷик дар чӣ аст? имрӯз вақте ки ман қонунро дидам, бо қонун шинос шудам, дар ҳамон ҷо дар ҳайрат мондам ки ин қадар иншоотҳои 10,000 зиёдтар иншоотҳои варзишӣ дар ҳамин муддати кӯтоҳ дар Тоҷикистон сохта шудааст, лекин дар он ҷо инструкторҳо, дастурдиҳандаҳо, мураббиҳо нестанд. Мо инро тайёр намекунем имрӯз. Ва ман гуфтам ки барои чӣ дар қонун ҳамин масъала гирифта нашудааст ки дар ин иншоотҳо бояд ки дастурдиҳандаҳо мураббӣ кор кунанд. ин қадар майдонҳои футболӣ ки имрӯз мо дорем, дар ягон ҷо мумкин ин қадар зиёд набошад, лекин дар ҳар яки онҳо дастурдиҳандаҳо бояд бошанд ки бо ҳамон аҳолӣ, бо бачаҳо, наврасон машғул шаванд, кор кунанд ва аз онҳо интихоб кунанд. Бинанд ки масалан як
вай дорад, қобилиятнок аст, ҳамонро гирифта ба мактабҳои варзишӣ супорад. Албатта система камтар дигар кардан, лекин имрӯз бисёр хурсанд ҳастам ки масалан аз тарафи ҳукумат маркази дастаи омодагии мунтахаби тоҷикистон таъсис дода шудааст, лекин 3 сол аст, лекин ҳоло он қадар хуб кор намекунад, амалӣ ин қадар дуруст кор намекунад, чунки мумкин ки мутахассисҳо нестанд ва мафҳуми ҳамин дастаи мунтахабро намефаҳманд. пас аз пошхӯрии иттиҳоди шӯравӣ ба чӣ кор машғул шудед? умуман вақте ки соли 87 имрӯз ман хакм 30 сол гузашта истодааст ва албатта одам хоҳ нохоҳам ҳамон солҳоро ба ёд меорад, чунки ман соли 92 ҳам раиси кумитаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш будам ва медонед вақти душвор буд. Албатта дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистонро бори аввал ба бозиҳои олимпӣ бурда будам, дар он ҷо роҳбарӣ мекардам. Ин ҳам як масъулияти калон буд ва медонед он медале ки мо дар он ҷо гирифтем, Андрей Абдувалиев ҷои якумро ишғол кард. Ин барои ман як соли 92 вақте ки аввалин маротиба парчами Тоҷикистонро ва гимни Тоҷикистонро навохтанд, ин бисёр як аҷоиб буд. Ҳамон вақт ман фикр вақте ки ҳамин парчамро бардошта истодам, ман гумон мекардам ки парчамро барои ҳар яки мо, барои як тоҷикон бардоштанд. Медонед чӣ қадр ҳиссиёт ашкои одам мебиёд вақте ки парчам баланд мешавад. То он ҷое ки ман медонам, шумо ҳамин солҳои 90 вақте ки ба чемпионати ҷаҳон ба Польша рафтед, 91 ва кишварро нотинҷӣ фаро гирифта буд. Дар он ҷо ҳатто ҳамон ҳамтоёни шумо ба шумо маслиҳат доданд ки паноҳҷӯяндагиро талаб кунед ва дар ҳамон ҷо монед. Аммо шумо фавран чиптаи худро иваз карда ба ватан баргаштед. Чаро? Бисёре аз ҳамон варзишгарони лаҳистонии полшагӣ аз ин амали шумо дар ҳайрат афтода буданд, чунки як имконияте буд ки шумо дар он ҷо монед, лекин шумо баргаштед. Сабабаш чӣ буд? медонед чӣ хеле ки гӯям, ман падару модари ман моро як ба як ҳисси меҳандӯстӣ тарбия карда буданд ва барои мо аз ҳама азизтар ин ватани мо буд. воҳиманок набуд баргаштан ба ватан? Медонед одам наметарсида, чунки ҳамин ҳозир ман бисёр дар душанбе пиёда гаштанро дӯст медорам ва вақте ки мегардам ҳамон солҳо ба ёдам меояд. Дирӯз бо як депутат вохӯрдем ва як бор рафиқа мусоиба ба хотирам омад ки чӣ мо конститутсияи Тоҷикистонро соли 92 масалан нависта будем. Вақте ки конститутсияро ба ҳамаи мо додан, қонун ва конститутсияро вақте ки мо таҳлил кардем, ман дидам ки тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш дар он ҷо набуд ва дар ҳайрат шудам. раиси кумита рафиқа мусоиба буд, ба он кас телефон карда гуфтам ки гӯш кунед, барои чӣ тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш нест? рафиқа гуфт хайр нависед, лекин бояд ки ба достиев баромадан лозим ва ба худи президент баромадан лозим. ман гуфтам майлаш, гирифтам ба достиев занг задам, достиев мегӯяд ки хайр ҳал мекунем. баъд гирифтам ба президент занг задам, бисёр оддӣ буданд, шахси бисёр хоксор ҳастанд. бо гуфтанд ки Зебиниссо, ман ҳозир як воқеа дорам, лекин шумо нависед. соати 11 шаб буд ба фикрам. субҳ аллакай конститутсияро бояд ки медоданд. мо то соати 12 нишаста конститутсия аллакай бояд ки барои тасдиқ медода, эълон мешуд. ман бошад гирифтам сони соли 93 буд ба фикрам конститутсия ва сони гирифта ҳамон моддаи банди ҳамон тарбияи ҷисмонӣ ва варзишро илова карда дохил кардем ва онҳо соати 12 шаб бурда додам ки онҳо онро ворид карданд ва субҳ ин дар конститутсия ҳамин банди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш буд. ва соли 2000 вақте ки ман баромадам дар чӣ гӯям як 2010 ба фикрам ҳамаи олимпичони ҷаҳонро дар Москва ҷамъ карда буданд ва дар ҳамон ҷо конститутсияи моро яке аз конститутсияи беҳтарин гуфтанд. ин як ифтихор буд барои мо ки ҳамин конститутсияро мо ҳамроҳ бо ҳамамон ҳамроҳ таҳия карда будем ки ҳамин ба хотир омад. асоси муваффақияти як зан дар чӣ аст ба фикри шумо? ба фикрам муваффақияти зан гумон мекунам ки
умуман зану мард фарқ надорад. Хай фарқият ҳаст, албатта гуфтан мумкин нест ки чунки зан меҳрубонтар аст ва бомуҳаббаттар аст, гумон мекунам. Хай мардҳоям ҳам хел ҳастанд. Лекин ҳамеша гуфтан дар кор ки не ки ман зан ҳастам ё ман аз вайҳо сустар ҳастам ва ҳамеша кӯшиш кардан дар кор ки баробар бошад одам ва кӯшиш кунад ки масалан зиёдтар кунад. Масалан ман дар масофаи мардҳо мепарондам, наметарсидам, мерафтам, ҳаросон шудан дар кор не, мерафтам масофаи мардҳоро мепарондам 90 метр. Ё ин ки масалан вақте ки хол мекардем 1300 зиёдтар, ҳама гуфтанд ки аввал мардҳо ин натиҷаро холро нишон додам, ман гуфтам зан ҳам метавонад нишон дода ва дар ҳақиқат пейс 1304 кард, ман ҳам 1304 кардам. Медонед имрӯз барои ҳамин имрӯз агар бинем барномаи бозии олимпии камонвариро як масофа мондааст, масофаи 70 метр ки марду зан баробар мепаронад ва натиҷаҳои холи онҳо ҳам марду зан қариб ба яххела ҳастанд. Барои ҳамин гумон мекунам ки ягонта зан бояд ки ҳаросон нашавад, нотарс бошад ва донад ки дар куҷое ки набошад метавонад аз кадом вазъият ки набошад барояд. Зебинисо Сангиновна, амин фаъолияти варзишгар, балерина, раққос кӯтоҳ аст. Бале, бале. Яъне ки ҷавонӣ ки рафт, дигар ин фаъолиятро низ пеш бурдан мушкилтар мешавад. шумо ҳамин воқеиятро чӣ хел шарҳ медиҳед? умуман чӣ хел ки озарахш мегӯяд, ҷавонӣ намеравад. Дар дил ҳамаи мо ҷавон мемонем ва бинобар ҳамин ҳам гуфтанӣ ҳастам ки албатта агар намуди камонварӣ бинед, ман имрӯз фирӯза аз 50 гузаштагӣ, лекин масалан машқу тамрин мекунад. Хай лекин барои натиҷа нишон додан ҳама вақту соату сину сол ҳаст ки одам натиҷаҳои баланд нишон дода метавонад. Лекин умри кӯтоҳ аст ва лекин боз давомаш ҳамин ки ту худатро дар шогирдо меёбӣ. Масалан дар ҳамон чӣ ҳунаре ки дорӣ ё ҳамон ҳиссиёте ки ту доштӣ, ту вақте ки ба шогирдоят метиҳӣ, ин ҳам як одам хурсанд мешавад ки дода метавонӣ, рӯҳ баланд мешавад ки ҳамонро ёрдам дода метавонӣ ва онҳо ҳамеша ба ту бо як чашми дигар хеле назар нигоҳ мекунанд ки аз ту кӯмак меҷӯянд ки монанди ту бошанд. ҳамин ҳам ба фикрам бисёр хуб аст ва ман ҳозир ҳарчанде ки расман дар инҷо кор намекунам, лекин бекамон наметавонам ва ҳамеша вақтое ки дар тоҷикистон ҳастам ва вақтое ки дар хуҷанд бошам, барои ин ҳатмӣ ҳаст ки бояд ки 2 маротиба ман дар машқ бошам, чунки тамоми бачаҳо ман шогирдои худро ҳисоб мекунам, чунки ҳамаш интизоре ки ман ба он ҷо меоям, чунки онҳо как-то солдат бар ин мешаванд, машқ меоянд ва барои ҳамин дисциплинаро риоя мекунанд, ба низом медароянд, мехоҳанд ки ҳамашон биёд, маълума биёед, маълума бинед гуфта, барои ҳамин одам хурсанд мешавад ки ту ба касе лозим ҳастӣ. Ташаккур ба шумо. Маненаҷон, манеҷон шумоям бисёр камонварӣ хушрӯ мешавед ва қаҳрамонам шуда метавонед. Маро даъват карданд ки ба камонварӣ машғул шавам. Албатта, албатта. Раҳмат апаҷон. Саломат бошедон. мо ду рӯз бисёр роҳат кардем ба шумо. Лекин ман ба шумо ҳатто як қаҳваам накардам, бисёр худро нороҳат ҳисоб кардам.